ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 29 январи 2026 сол. Моҳи январам дӯстон баромада рафтина. Соли 2026 сол навор кардем навори хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди арзон ва замини фурӯшӣ баҳри шумо дӯстон. И канали Саудо ТВ дӯстон, ҳам канали Саудо ТЖ ҳам канали Саудо ТВ бачаҳо. Дар инҷа мо фақат хонаҳоро навор мекунем, квартираҳоро навор мекунем ва канали Саудо ТЖ бошад, дар онҷа ҳам хона, ҳам мошин навор мекунем бачаҳо азиз. WhatsApp барои реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе дорен роӣ кунен. Худо хоҳад мо ҳаракат мекунем ки ширкати Саудо ТВ рафта худаш навор мекунад ва худтон роӣ мекунен. Дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. TikTok, YouTube, Instagram, Telegram дига сайтҳо навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. Пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. Бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. Замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. Деҳаи Заравостоки Дуда қарор дорад. Ами шаҳри Ҳисор, деҳаи Заравостоки Ду дӯстон. 6 сотиқ замин 90,000 сомон ай, нигоҳ куненда. Фундаменто барои хона кардан бетону рехтагӣ тайёр. 6 сотиқ замин 90,000 сомонӣ. Телефон WhatsApp шумо мегзорам, занг бизанен, маслиҳат кунен, бигиренеш. Аз Саудо ТВ навор кардан ҳуҷҷат дора. дар наздаш об, свет, мактаб, наздики роҳи калон, битон рехтагӣ тайёр барои 3 дархона, 1 калидор, таххона, ду тараф маҳкам кардагӣ савдо мешавад. 90,000 6 сотиқ зангза пурсоншен. мегзарем ба дуюмин хонаи равонкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дуҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин дар шаҳри Кулоб, қитъаи 6, Чаманзори Якда қарор дорад. Кулобда аз ҳамин хона дӯстон то вокзала ҳами 2.5 километр масофа дорад. масъалаи овош, яъне ки турбаҳоро кашидан, шлангҳоро кашидан, тайёр кардан, ҳоли ҳуй накардан, пака вадавоз оварда сай. Ассалому алайкум мардуме ки дар Кулоб хоҳиши истиқомат кардан дорен. 6.5 сотиқ замин, 2 дархона, Чаманзор, қитъаи 6, шаҳри Кулоб. 240,000 дар WhatsApp-шон занг бизанед бача азиз. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳезумхона ҳастай. 2 хонаи барак кардагӣ хоб дар Чаманзор қарор дорад. ҳозираша дӯстони азиз, оба ба давоз овардасай. Худо хоҳад ба наздикӣ оба ҳуй мекунанд, чунки ҳамара овардан, тайёр кардан, аму учочка гирён накардан ки ами оба ки ҳуй кардан, худо хоҳад боз беҳтарин шароити зиндагӣ мешавад. 4 тараф маҳкам кардагӣ, 2 дархонаи ремонт кардагӣ, фасони хушрӯ кардагӣ, монтажи зур профессионали монтаж кардагӣ бача азиз. стяжка одностикани ҳам боша, ами как кришаворӣ кардагиан ки мақсад ягон чизам монда мешавад дӯстон. далши зангзаб сон. И қисмати кухни бача азиз. Кухни дора, ҳоҷатхона дора, баня дора ва ҳезумхона ҳам дора дӯстон. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ 2 этажа.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки ду этажаҳай се ҳуҷрагаҳай 12 сотиқ замин дорад. Пушти ЖД вокзали ноҳияи Конибодоми Хидмонда қарор дорад. Бача азиз, 160,000 нарх хона фурӯхта мешавад. срочнаи бад, фақат срочнаи бад ай дӯстон, ду этаж се ҳуҷра 12 сотиқ 160,000 сомонӣ. хеле нархҳо бача азиз. ҳамин редка мешавад. ҳамин иншоалло ки дар ҳамин канали Саудо ТВ зиёдтар мешавад дӯстон азиз. чунки талабот астай савдо бисёр мешавад. тамошобин бисёр боша, агар савдо хариду фурӯш дар канал бисёр мешавад дӯстон. зависти ҳамун тамошобино, обуначиҳо, аудиторияи канал мекунад бача азиз. ҳаракат кунед ки хонаҳотона видеонавор каро кунед. адресҳоро пурро кунед, иншоалло ки Саудо ТВ рекламаи фасон карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунад. чунки тикток, телеграм, инстаграм, дига сайтҳо рекламагузорӣ мекунад. дӯстон азиз, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзонак. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки дарвозаи фасон часпондагӣ, 4 тараф маҳкам кардагӣ, масоҳати калони 10 сотиқ замин, дарвозаи фасон, 2 ҳуҷрага дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Ҷартепа қарор дорад. нарха бинен 130,000 сомонӣ. 130,000 сомонда метонен 10 сотиқ гирдаш маҳкам хона кардагӣ, кришаи фасон қатӣ метонен бихарен. 130 мегирен, гарантия метам 70 аз худ мекунем бачаҳо, мешавад зиндагии беҳтарин. агар ки хитон усту бошенда ва шарте ки хона дар ноҳияи Данғара деҳаи Ҷартепа обсвет дора, бания, аловхона, анҷомхона дора, ремонт кардагиай и суръатҳои пешинаҳай ҳозир мега документҳо сатвоизаҳай метонен занг занен. ҳамин номерое ки ахираш 2006 ай. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорада қарор дорад. Уртабуз, ҳамин маҳаллаи Уртабуз бечо медонен чи раҳаш асфалтай, барое ки ай тарафи калхоз мерен, и тараф хати роҳ аст ку беҳад ҷош обод. ҳамин просто мардум намефаҳма иҷа гарени обод мешавад, чунки роҳҳо асфалт шудагиай далши ов дар либои ҷо мекашанд бачаҳо. свет хай либои ҷо ҳастан. ҳаракат кунед нархҳои дастрас пака бихарем бачаҳо, кадометон ки сум дорен. инҷа иншоалло оқибати хуб дорад. хоб замин қариб 3 сотиқ барои худмон кардем мега хай сум дарко савдош мекунем. андова кардагӣ, ғавс, евромонтаж кардагӣ, кришаи қимат задагӣ, тирезаҳо ҳамин ҳолат, хонаҳо ҳамин ҳолат, дарвоза часпондагӣ, гирдаш маҳкам кардагӣ қариб ки 3 сотиқ замин дорад. 230,000 сомонӣ нарх дорад. ина дӯстон марҳамат занг бизанем. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ бахшиш квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 6 этаж бо масоҳати 53 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Сомонӣ да қарор дорад. азиз, духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ бо тариқи насия 100,000 сомон метен, мондагиша ҳар моҳа меспорен. беҳтарин вариант назди лаби роҳода қарор дорад. назди бино ҳамаи хизматрасониҳо ҳастай, ремонт ҳамин ҳолат, кори сохтмон дар наҳамошиёна то тобистона мега иҷозати ремонт метем. 53 квадрат духонага ҳозираша 100,000, ҳамин хона 250,000 сомонӣ занг занем. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки ду комната квартира дар 11 этаж бо масоҳати 40 метри квадратӣ, гардиши фабрика, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Ленский район. 209,000 сомон нархи зуро бачаҳо азиз, нархи беҳтарин. телефоншона мегзорам, занг занед. Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, аз бозори Саховат 4 километр дур, маршрути 41, 45, 48 меравад дӯстон. ина дӯстон занг зад пурсоншен. як хоҳиш дорам бачаҳо, медонен хоҳиши Саудо ТВ ҳамияй. мо бисёр хоҳиш намекунем. ҳамин тарафи дасти чап ая нигоҳ кунен, знаки лайк мондагӣ ку. медонам 80% мардум просто ки эътибор наметен, лайк намемонен. ҳамин лайкотона монен. бисёро метарса ай лайк монан, чунки хай канали мо ягон канали ғайри чӣ нест ку, ягон мисол наворои хато намекунем. ҳама ба хотири меҳнати худмон, ба хотири манфиати шумо
лайкора монен дастгирӣ кунем бо хонаҳои арзон иншоалло ки аз тарафи Сауду ТВ. Мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. 195,000 сомон квартира бача азиз. Нигоҳ кунед, 40 квадрат духонага квартира дар 5 этаж бо масоҳати 40 квадрат дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор қарор дорад. 195 та. Иншоалло ки нарх навои беҳтарин 40 квадрат. Срочна як хонага имконияти духонага кадан ҳастай бача азиз. Бинои тайёр, иҷозати ремонт ҳаст дар наздикии мағоза, садик, масҷид ва бозор наздикаи плюс дар назди хона мактаби нав сохтестиянд. 40 квадрат 195,000 сомонӣ. Занг бизанед, маслиҳат бигиред. Навор чӣ хела дӯстон? Хонаҳо чӣ хела арзонанд, қиматанд? Кадомитон хонаҳои фурӯш дорен? Мо имкони рафта аз пешнавор карданам дорем. Агар хоҳед нависен ки омада навор ёки суратоша, видеоҳоша роӣ мекунед, худо хоҳад рекламаи фасонаш мекунем. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамаи дом қарор дорад. 217,000 сомон 78 квадрат духонагара метавонен сехонага ёки чорхонага кунем бача азиз. хонаҳои калон калон, қисми ҳоҷатхона дӯстон азиз. духонага 9 этаж, маҳаллаи 9 микрорайони шаҳри Турсунзодаи Регари Пешнада қарор дорад. 217,000 срочна 78 квадрат 9 микрорайон, доми 9 микрорайон. хоб этаж мега баъд криша дом буд мешавад. азиз, мардум зиндагӣ доранд, лифт ҳастай, ҳуҷҷатҳо шартнома 9 этаж 78 квадрат 217,000 сомон. далши занг бизанед, маслиҳат кунем бигиред. мо фақат навор мекунем дӯстон. аз мо навор кардан дар ҳамин дом хонаи дар 9 этаж қарор дорад. дӯстон азиз, мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 2 этаж яҳё мирфозилов мега шаҳри Норак яҳё мирфозиловда қарор доштааст. 225,050 квадрат ремонтиш кардагӣ 2 этажай. ина дӯстон кадомида дар корай маслиҳат кунен бигиренеш. дӯстон, навор ҷамъбасти чизе ки ёфтем, чизе ки буд, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳаракат кан наворто кардем. ҳамин телеграм канал дорем дӯстон бо номи Сауду ТВ. кадомитон дар телефонтон телеграм дорен, дар поист нависен ки Сауду ТВ нависен мебурорам. агар набуровад силкаш дар таги комментария бача азиз. як талайк монен, дар канал подписатсия кунен, чизе дорен роӣ кунен. иншоалло ки рекламаи фасон мекунем ёки рафтан видео мекунем ёки роӣ мекунем. зинда бошен, сарбаланду хонаобод бошен бачакои азиз.